салом дӯстон, айни замон дар Гипразем қарор дорем, заправкаи тоҷирон, аз ин тараф бозори Вориси Сомон, мактаби 91 ва деҳқонбозори Гипразем, аз ин тараф бошад маҳаллаи Навбаҳор ва аз ин тараф маҳаллаи Пахтакор. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 14 ошёна иборат мебошад. хонаи фурӯши имрӯзамон дар дуюм ошёнаш ҷойгир аст. ман ҳамин подъезд ворид мешавем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага мебошад бо масоҳати 57 метри квадратӣ. 57 метри квадратӣ дар ҳуҷҷат аст дӯстони азиз, лекин дар асл 60 метри квадратӣ мебошад. дар дуюм ошёнаи бинои новостройка худи бино аз 14 ошёна иборат мебошад. хона қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад, яъне баъзе чизҳояш меистад, баъзе чизҳоша мебарад. навормона ҳатман то охира тамошо кунед, баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо даромадгоҳ мебошад дӯстони азиз, роҳ раваст, прихожая, ошхона, якум дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳоҷатхонаву ҳамон дӯстони азиз. аз ошхона шурӯъ мекунем. ошхона дӯстони азиз, хона бо барқ бо оби доимӣ таъмин мебошад. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ва дар ин ҷо балкон аз дӯстони азиз тақрибан 1.5 ба 3 2 ба 3 мебошад. ҳар ду ҳуҷраи истиқоматӣ балкон дорад. ва дар ин ҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. чӣ хеле ки мебинед, хона бо таъмири зебо таъмин аст. ва дар ин ҷо дуюм балкон. кондитсионер ҳаст. тирезаҳои хона тарафи заправкаи тоҷиронро нигоҳ мекунад дӯстони азиз. марҳамат. дар ин ҷо ҳоҷатхона, термос ҳаст, системаи вентилятсия ҳаст. ва дар ин ҷо бошад ҳаммом. дар ҳаммомам инчунин системаи вентилятсия кор мекунад. нархи хона бошад 600 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Дом Тиҷоӣ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.